ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол, ҳамаи шуморо даъват мекунем ба тамошои Мамадиев. Тимро омода карда истодааст ба чунин бозиҳои, албатта бештар ба ҷобаҷогузории бозингарон ва ҳамчунин кӯмак расонад. Дастаи артиш бошад. Тамошобини азиз, овоз кард тими мазкур. ҳоло яке аз муддаиён барои ба даст овардани Душанбе аз оғози рақобати дастаҳои клуби марказӣ ва артиш ва вахш дарак медиҳад ва футболбози Сергей Яворский, капитани даста, аммо бисёр зарбаи сохт аз масофаи дур ҷой медиҳад. Бисёр хафнок ҳам буд. Якбара ҳамлаи бисёр хубро оғоз карданд, вале дар ин лаҳза аз ин тим рафт. Идомаи ҳамлаи дастаи артиш, вале дарвозабон Резо Ҷаъфар Абдулло ва имконияти бисёр хуб барои тими артиш. бенатиҷа имкони зарбазанӣ шояд пайдо мешавад. На, бозингарони дастаи вахш Соидин Эргашев ва Ненго, фурсат барои Эргашев. Чӣ гуна имконияти хуби гол зади Патерман. идомаи ҳамлаи футболбозони дастаи артиш. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем, як зарбаи бисёр хуб бартараф мекард. хуб, ба 45 дақиқаи нимаи аввал 1 дақиқа илова карда мешавад. фурсат барои тими артиш ва гол. ҳисоб дар дақиқаи якуми иловагӣ кушода мешавад бинандаи азиз ва бубинад ки капитани даст. хуб, биё таваҷҷӯҳ мекунем. инҷо Комрони Мирзохон хеле мавқеи хуб гирифта буд ва касе дар муқобили мубориза бурда натавонист ва дифоъгари марказӣ клуби марказӣ вардиш артиш, капитани ин даста, тӯбро ба дарвозаи дастаи вахш равон кард. аксари бозингарони клуби марказӣ вардиш артиш дар ҷаримагоҳ ҳастанд. партоб хеле ҳам баланд анҷом мешавад. Ризо Ҷаъфар идомаи ҳамлаи дастаи вахш. ҳоло хеле зиёд ҳамла мекунанд футболбозони дастаи вахш. Зуақов паси бисёр ҳам хуб мавқеат барои футболбозони вахш. зарбаро интизорем, зарба зада мешавад. идомаи ҳамлаи дастаи вахш. хеле зиёд футболбозони дастаи вахш ҳамла карда истоданд ва зарбаи Ваненго болотар аз дарвозаи идомаи ҳамлаи клуби марказӣ вардиш артиш Абдулло Шарифов ва зарбаи хеле ҳам сахти буд. идомаи ҳамлаи клуби марказӣ вардиш артиш Жангатен. фурсат ҳаст. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем. зарба чандон хуб иҷро нагардид. сар шуда истодаст. тамошобини азиз, идомаи ҳамлаи дастаи вахш. фурсати бисёр хуб. зарбаро интизорем. аммо чаро чанд қадами дигар мераванд бозингарон? ва садои иштаки довар аз анҷоми ин рақобат дарак медиҳад. як бозие